Ассалому алайкум бародаро, салом ба кулли ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи саиди ҷумъаро бар ҳар яки шумо муборакбод мегӯем. Ин рӯзи беҳтарин рӯзи ҳафта аст ки дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошен. Ва бародарони азиз, дар навори имрӯза якчанд мошино аз мошинбозори Душанбе аст ва 10-11 мошини дигар бародаро аз тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон, аз шаҳрҳои Россия ба ма равон кардагӣ ҳастанд ва ман дар навори имрӯза барои шуморо пешкаш мегардонам. Хеле ки ман ба шумо ваъда додагӣ будам, ҳар рӯзи ҷумъа мошиное ки шумо ба ман равон мекунед ва ман дар канал ройгон пешкаш мегардонам. ва агар шумо мошинои фурӯшӣ дошта бошед, марҳаман инстаграми мо ҳастай, метавонед ба инстаграми канали Автолайф муроҷиат намоед. мо дар он ҷо барои шумо ҷавоб мегардонем ва наворо то охира тамошо мекунем. бародаро, албатта ки дастгирия фаромӯш намекунем, лайкҳои худатонро дариқ надорен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. ва саҳар насиб кардагӣ бошад, рӯзи шанбе ба мошинбозори Душанбе меравем. мошинои гуфтагиатон ва он мошиное ки ба шумо маъқул аст, агар мо сиёмка накарда бошем, ҳатман дар комментария бинависонем бародаро ва иншоалло ки хоҳишҳои шуморо мо иҷро мегардонем. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. саломат бошед. Toyota Camry 10 соли 2011 хоҳишмандои Camry бисёрай. аз ҳамин хотир барои шуморо ҳолатҳои хубша ба навор мегирем. соли 2011 SK Amerika, объеми мотораш 2,5, свеча хайхтон дидестен, ҳуҷҷат тонировкаш соломай. чор таваллони нав, салон шамият мегирем, салон шамият тамошо мекунем. салон сиёҳ, электропакет. люкам дора. ва ба греб сидени мултирул, автопилот, коробка автомат, кондиционер кор мекунад, люкам дора. Чанд гуфтед мера? Я 125 сай насиб шуд. Чанд гуфтед мера? объеми мотор 2,5 бензини хӯрӣ. нақш 125 000 меган. онро шама монум занг бизанед, қайд худаш як ҳамсӯҳбат бошем, бо муомила дора. 93 725 24 24. Corolla D 2009, ana XL Dubai, ana solos 2009, объеми мотораш 1.6, хуб свеча хайхтон дидестен, ana ҷатош тамом шудагӣ, камера қафам кор мекунад, нафароида ки маъқул мешаванд, умра карда охири видео мешавад. чор таваллони нав, салон шак мегирем, салон шамяк тамошо мекунем. хоб электропакет, чиполош нав, салон тоза. коробкаш механикай, кондиционер ҳаст, монитор. агар пеш мегирам, пеш тамошош кунем. як 6 газ бензин ва 4 газ дора. ила чанд сум гуфти ака? бо муомила дору хане. масъалаи кузов чӣ хел ака? 75 та бо муомила дора. запаскаш нав.
Олег, اون نرخ چه این دیلت نکنم 68,000 شما 68 تاش کردم واریانتوی علشی دورم که فقط سون من گفت شما شما ماستر راجی بگید خب نمرو چی کنم بیا کمونه 987 987 08 08 28 28 23 و صحبت میشین یکا برای شما رو بیشتر معلومات میتم هر باید نختانده نولت ماشینا Цаёта алфат бисёри бародару аймак хоҳиш карги бидан хайхтон медонем ки аю каман инак таёфтагием имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем соли 2006 на свечахтон дидистем расламушка шидагия бо уҷа танировкаш ҳамаш солума ана салон шанияк мегирем салон шанияк тамошо мекунем خب دو تخفف سه تپش دو تیگه انا 5 تا 7 جای نشست автомат ай ана электропакет мултирул хоб кондиционер кор мекунам монитор кас пеш намешина бакал макал айона кофе зам мегардад این خودش الکترونی و که هم الکترونی دروش مخمشان هاوی موتورش دو چورای بنزین خولی های ولاتش بهترین مردم نفرایی که بسیار خواهش کرده بودن مرامت تماشا کنید معقولتون شود خوب نمرو و کارا میمونم زنگ بزنید خیلی برای شما را بیشتر معلومات میتونم ایرا چند مفتی اکبر نقشه بو مومیلا دو خانه واریانت های علشی هست فقط سون هست سگو ماشین سوز باشم میکنیم ماشین سوز بخواهم اولی بزرگ اگه خیلی نرخ خوش نکرد کدن 120 کدن نداره 120 خب نمرو اصلا پیشتمونه واسه اون نمرو که گریون بشه خب 918 66 66 91 زنگ بزنین یکه برای شما رو بیشتر معلومات میتونم خیلی نختون دیدیم نولاتی ماشینا و ماشین یکمی که دارو روان کردگی هستند لاستی است سالش 2007 ابیومی موتور 1.6 و این برادر از شهر کلوب روان کردگی است گفته است که سالن کوژنی نرخش 28000 سومونی ارزان میشه بو نمرش 937 22 2046 و ماشین دیم باشد BMW 3 سالش 93 ای ابیومی موتورش 1.8 گازی یورو 4 داره 4 بالونی نو میگیری های میکنی وایرا گفته صاحب ماشین نرخش 30000 سومونی است نمرش در روی اکران هست اگر معقولتون شود میتونین که هم صحبت شوین و ماشین سیم باشد مرسدس اچکا سالش 98 ای ابیومی موتورش 2.4 و گاز بنزین ای نرخش 45000 سومونی با معاملات داره و نمره صاحبش در روی اکران می شود باور میتونین هم صحبت بشین و ماشین دیگریش باشد نکسی سالش 2010 ای موتور 1.6 و گفته است ازبکستان ای کاندیشنرش کار میکنه یک سال وجود داره قرار داره در شهری حصار و نرخش 33000 سومونی است نمره صاحبش در روی اکران می شود و ماشین پنجم باشد اوپل استراجی سالش 2000 مای ابیوم موتور 1.6 و گفته است که پرابگش 200000 و نرخش 45000 سومونی است با معاملات داره نمرش در روی اکران می شود با خودتون بیشتر معلومات میگیرین و ما خواهش میکنم و همه نورو درست دیگه بو میگم که برادرو التماس فقط وقتی ماشین روان میکنید یک معلوماتی خوب ترک روان کنین روز دیگه برادرو چند برای میگم بو روان میکنن نام ماشین است سالش نیست نرخش است تلفنش نیست هم خیلی من از شما خواهش میکنم که یک کمتر با ترتیب تر روان کنین و
дар мо ҳам душворӣ намешавад ҳангоми монтаж, ҳангоми гап задан ва боварӣ дорум ки мефаҳмед он нафарое ки мошини фурӯшӣ равон мекунен, албатта ки як камтар маълумоти хубтарак равон кунем. Ва мошини шашм бошад, ишам мерседес аст, солуш 98 ябиёи моторуш 1 гаш, қарор дорад дар ёвон, ҳуҷҷатош гуфтааш то сентябра ва нархаш 75 000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран мешавад, метавонем ки ҳамсӯҳбат шавем. ва мошини ҳафтум бошад мерседес сечка, бародар солша нанависонда, гуфтай моторуш дай, бензини холӣ, нархи 60 000 сомон. номерош ҳама дар рӯи экран мемонам, метавонем ки бо соҳибаш ҳамсӯҳбат шавем. ва мошини ҳаштум бошад солуш 2007, ҳабиёи мотор 1.6, як сол ҳуҷҷат дорад, қарор дорад дар шаҳри норак, нархаш 30 000 сомонӣ ва номерои соҳибаш дар рӯи экран мешавад. ва мошини ноҳум бошад ваз 2112, солуш 2002, моторуш 1.6, коробка механик, 4 дар электропакет, газу бензин, қарор дорад дар ноҳияи Вашк, растамошка шидагиай ва гуфтааст нархаш 7000 сомонӣ, харидори аниқ боша боз муомилани дорад ва номерои соҳибаш дар рӯи экран мешавад. ва мошини даҳум бошад Kia K5, солуш 2010, ҳабиёи моторуш 2 Кореяи ва ин бародар гуфтааст ки аз Корея овардагием, як даст гаштагиай, як даст омадагиай, нархиш 110 000 сомонӣ, номерош дар рӯи экран мешавад. метавонем ки ҳамсӯҳбат шавем, бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳанд. мошини 11 бошад мерседес сечка, бародар аз шаҳри Россия равоӣ кард, гуфтааст ки шаҳри Астраханда қарор дорад, солуш 98, ҳабиёи моторуш 1.8 ва нархаш 250 000 рублай. номерош ҳама мемонам, касое да маъқул мешавад, метавонем ки рафта аз наздик мошина бибинем бародаро. номерош 839 724 24 60. ва ин буд бародаро ки тӯли як ҳафта мошинои фурӯшиашонро ба ман равон карданд ва насиб кардагӣ бошад наворҳои нав аз мошинбозори Душанбе барои шуморо омода мекунам ва пешкаш мегардонам.